ҷумҳурии ӯзбекистон таърихи 26 сентябр набардҳои диданӣ бо чеҳраҳои ватанӣ, ҷумлаи аз онҳо навраси мо пурдил Каримиён, навраси 13-солаи чолоку далери тоҷик, зодаи мастшоҳи Тоҷикистон, таҳти роҳбарии падари бузургвораш мураббии ҷавон Манучер машқварзӣ мекунад. ӯ аз сулолаи паҳлавонии Каримиён ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳо аз намудҳои греплинг, MMA, ҷиу-ҷитсу ва ҳамчунин ғолиби мусобиқаҳои Ӯзбекистон. ин навбат рақиби пурдил арифи 14-солааш Азизбек Оралов мебошад. онҳо баҳри ба даст овардани камарбанди қаҳрамонӣ миёни ҳам мубориза мебаранд. биёед мухлисон, барои дастгирии навраси номдори мо пурдил бо ҳам шавем. Тоҷикистон ба пеш, парчамбардоронаш ба пеш.